Салом алейкум, бародар. iPhone 15 Pro Max оригинал, iPhone 15 Pro Max оригинал. Неш iPhone 14 Pro Max оригинал, бародар, ина телефону пачка пачкан. Не, бародар, нархиш 12 000 сомон. iPhone 15 Pro Max 12 000, батареяш 100, памяти 156. Неш iPhone 14 Pro Max иш 9000 ина, бародар. Иш 12 000, иш 9000, пачка пачка оригинал, бародар, магазини Акайспон iPhone гизала гизала овардага қарганда. Ина биен, хубчаш қати айфон овардага, любой хел айфон мегирим, мерем магазини Акайспон, Қарган, бозори Фарон, дукони 121, бародар. Ина биен, бигирем, бирин. Алиш фора, алиш болои сум, любой кора, алиш болои сум, любой кора мекунем, бародар. Ина биен, кучай бор, магазини Акайспон, алиши форад, алиш болои сум, айфон форад, айфон ги хонор ҷингор, любой хел телефон биёр, болои сум та телефони нав нав мегирим, мерем, бародар. Ина биен, марҳамат, бародарҷонум. Ина любой модел телефонҳо ҳаст, бародаро. Ина iPhone 15 пачка пачка, iPhone 16-ҳои Таиланд дорум, 1500 як сакаги, 1600 як сакаги меем, бародаро. Ина любой модел телефонҳо дорем, бозори Фарон, кӯчаи бор, магазини Акайспон. Ина, бародарҷоно, бин.